салом алайкум, дӯстони азиз. зиёд саволҳо шуд ва ман каме вақт ёфтам, кӯшиш кардам ки дар эфир дароям. нафароне савол доданд, агар имконият бошад дар эфир медаромаданд ва ба саволҳои онҳо тез ҷавоб медодам. агар имконият надошта бошанд, эфирро набинанд ва ман маҷбур ҳастам ки худам суҳбат карда баъд ба онҳо падилитсия кунам, равон кунам. саволҳо зиёд шуданд ки баъзеҳо мераванд дар бисёр идораҳои Русия, аз онҳо ининин мепурсанд. мана ҳамин дар бораи ининин ман дирӯз видео карда мондам. мана фоизи даромадро мегиред. ининин ҳама медонед, ин ба тоҷикӣ мешавад рақами мушаххаси андоз, яъне ки индивидуальный номер налога мешавад. ва зиёд нафароне ки дар Русия зиндагонӣ доранд, кор ва фаъолият доранд, аксариятш РВП дора, ининин надора, аксариятш вид на жительство дора, ининин надора. ва хуб мешуд ки ҳамин ининин мегирифтанд. ҳеҷ мушкиле надорад гирифтани ининин. мераванд ҳамун налоги полисияи ҷои зист, ҷои қайд, ариза меспоранд, шахсан худашон ариза меспоранд, яъне ки дар он ҷо абразеси аризаҳо ҳаст. дар ҳамун налоги полисияи ҳамун инспексияи ҷои зистшон абразеси ариза ҳаст. дар ҳамун абразес масалан ҳамаш навиштагӣ, паспорташа мегиранд, меравад ариза меспорад. аммо фақат фаромӯш насозед, паспорте ки аз дигар давлатай дар Русия фақат переводаша мегиранд, переводе ки оригинал аст. мана перевод мекунам, печати кабуд мемона, нотариус заверин мекуна, ана ҳамуна мегиранд, копия намегиранд. бисёр вақт ана ҳамун оригинала мегиранд. баъд ҳамун аризара пур мекунад, ҳамаша қоидави менависад аз рӯи ҳамун абразец ва меспорад. аризашро қабул мекунанд, ининин медиҳанд. ҳатто ноболиғон дар ин ҷо дар Русия ининин доранд, яъне ки мешавад ку ноболиғое ки каникул мебароянд, ё ки ноболиғое ҳаст ки намисол аз 15 сола сар карда мувофиқи кодекси меҳнат корҳои сабук мекунанд, онҳоро ба кор қабул мекунанд. масалан нафарое ҳастанд то обеда дарс мехонанд, баъди обед кор мекунанд, ё ки баръакс. масалан ҳаст ҳамин хел мактабо ку ё то обеда мехонанд, ё баъди обед мехонанд. барои ҳавай метавонанд ки нафарои ноболиғ ам аз 15 солаву тараф ининин дошта бошанд ва дар ягон ҷо кор ва фаъолият мекунанд. ғайри ин барои хариду фурӯши хона, манзил, ҳавлӣ, мошин ининин лозим аст, ҳама вақт лозим аст. ман дар видео каме баромад кардам ва бо зиёд нафаро занг заданд, сообщение равон карданд, пурсиданд. ҳатто нафарое ҳаст ки аз ҳуқуқи худшон бохабаранд, ининин доранд, патент доранд, ҳатто онҳо дар як сол як маротиба фоизи даромади худшона аз давлат талаб карда мегиранд ба воситаи ҳамин идораи налог. муҳоҷир ҳастанд, масалан бисёри онҳо РВП надоранд, вид на жительство надоранд, гражданин нестанд, фақат патент доранд. метавонанд ки дар асоси ҳамун патент ки қоидави қонунӣ кор карда истоданд, онҳо ҳатман ининин доранд ва соли як маротиба охири сол даромади ҳамун яксолаашонро, фоизашонро талаб карда мегиранд. барои ҳамин ман дар бораи ининин бисёр суҳбат кардам ва фаҳмондам ва зиёд бо нафарон савол медиҳанд ки ининин аз куҷо гирем, чӣ хел гирем. аз идораи ҳамун налог, андозе ки ҷое ки шумо кор мекунед, зиндагӣ мекунед. хай нафароне ҳаст бозор мешинанд, нафароне ҳаст нуқтаи корӣ доранд, бисёраш ининин надоранд, бисёраш РВП дорад, ё ки РВП ҳам надоранд, ҳамон патент карда кор карда истоданд. хуб мешуд ки аз ҳамин гирифтани ининин бохабар бошанд.
غیر این سوال ها اویدی همین گرفتن او دستورین موقتی شد. بسیار سوال ها شد. او وای روز ما ویدیو کدا партофтам, ан амин важная новост амин навистам ки яъне удастворини муваққатӣ бояд диҳанд. Закон проект қабул шуд дӯстон. Закон проект яъне лоиҳа. Лоиҳа чи аст? Проекти закона кашиданд, маслиҳат шуд ва дар госдума қабул шуд. қабул карданд, депутатоина қабул карданд. ва баъди қабул карданаш интизор ҳастанд ки имзо гузошта мешавад. вақте таҳти имзо ки қарор гирад, баъд дар ҳама ҷо эълон мешавад чӣ гуна ҳамин дастворени времени муваққати шаҳодатномаро чӣ хел мегиранд, дар асоси кадом ҳуҷҷат мегиранд, киҳо мегиранд, кай мегиранд. ҳамааш пурра баъд дарҷ мешавад дар газетҳо, дар маҷаллаҳо, дар ахбору новости вести ҳама ҷо эълон мекунанд. ғайри ин нафаре ба ман савол дод, навиштааст, ба фикрам казантеҷе савол додааст ки шавҳараш депортатсия шуд. ман ҳаминро гуфтаниям ки айни ҳол то 15 сентябра ягон мақомот ҳуқуқ надорад запрет депортатсия кунад. ин ғайриқонунӣ аст агар чунин шуда бошад. агар бигзор вай ҳуҷҷат надорад ё ки муҳлати ҳуҷҷатҳо гузаштанд, чӣ ки набошадам, ягон мақомот ҳуқуқ надорад то 15 сентябра. агар вай пеш аз моҳи февралу март депортатсия шуда бошад, айни ҳолам ягон кас ҳуқуқ надорад ӯро аз Русия пеш кунад. савол додед казантеҷе, мана гӯш кунед. пеш аз моҳи феврал, январ, март агар депортатсия шуда бошад, ба ҳаминам то 15 сентябр вай ҳуқуқ дорад дар Россия зиндагонӣ кунад, кор кунад. агар ғайри қонунӣ депорт шуда бошад, марҳамат метавонад ба воситаи суд аннулировать кунад. дар ҷои зистон адвокатҳо ҳаст, албат юристҳо ҳаст. бе юрист ин кор кардан намешавад. ҳатман пеши ягон юрист ё адвокат равед. онҳо ариза менависанд ба суд, ба даму суди дахлдор ариза пешниҳод мешавад. агар ғайриқонунӣ ҳамун шавҳари шуморо депортатсия карда бошанд, ҳатман суд ба назар мегирад. хай бо кӯшиш аз шумо аст ки мисол ҳуҷҷатҳои далел исботшаванда пешниҳод кунед ва метавонанд ки бекор кунанд ҳамун депортатсияро. то 15 сентябр вақт доред, чунки зиёд нафарона ҳамин хел депортатсия кардаянд. бисёраш ғайриқонунӣ депортатсия шуда. аксарияташ ман дар одноклассник сайт дорам. дар сайтам бисёр юристҳо ҳастанд, адвокатҳо ҳастанд аз дигар областҳо. ман бисёрша гуфтам одноклассники ман дароед, дар кадом областе ҳастед, ҳамунҷа юрист адвокат ҳаст. дар алоқа шавен, занг занен, маслиҳат кунен хитон. хай адвокат юристҳо зиёд ҳамин хел депортатсияро, ҳамин хел қарорҳои суда бекор карданд. хай ва ё асос меёванд, юристан, адвокатан, ба ҳар ҳол асос меёванд. барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҳуқуқи худро ҳимоя кунед. агар ғайриқонунӣ депортатсия шуда бошад, то 15 кӯшиш кунед аннулировать шавад ҳамун қарори баровардаи ҳамун депортатсия. агар суди ҷоизист қарор баровард, аз суди ҷоизист суди болоӣ ҳаст. зина ба зина ҳамихел судои болоӣ ҳастанд. метавонед ки шикоят баред апеллятсионӣ ва бекор шавад. барои ҳамин кӯшиш кунед то 15 сентябр нашинед як ҷо ва коре кунед ки ҳуҷҷатҳои шумо ҳама тарафа бехато бошанд. хай гап аст, роҳҳо мекушоянд. ба михел гап аст, август мекушоянд, бо гап аст. пандемияи навқатӣ бо аз сар карантин мешавад. ҳар хел гап аст дӯстон. саволо зиёданд, кай роҳҳо кушода мешаванд. баъзеҳо мана ҳозир резҳо рафта истодам ба баъзе ҷоҳо. барои ҳамин ин масъаларо ман ҳаминро мегӯям ки аз ҳама хуб ҳамин
ахборҳоро ҳар рӯз гӯш кунед, бинед ҳамин роҳ кушода шуд, ҳатман хабар медиҳанд. дар интернет, дар ютуб бисёр вақт дурӯғ менависанд, эълон мекунанд, дурӯғ менависанд. барои ҳамин хуб мешавад ки аз худи ҳамон идораҳои дахлдор, консулства, посолства ё ки аз ҳамон ахборҳое ки ҳар рӯз дар Русия сурат мегиранд, ҳар як соат ахбор вести новости мешавад. хуб мешавад ки гӯш кунед. онҳо дурӯғ намегӯянд, онҳо ҳақиқатро гап мезананд, чизе ки аз ҳамонро гап мезананд, баромад мекунанд. барои ҳамин ҳамватанони азиз, саволҳо зиёд шуд дар бораи баъзеҳо мегӯяд ки ман вид на жительство дорам. казантеҷи ассалому алайкум апайширӣ. ман дар бораи шумо гуфтам, гӯш кардед накардед. масъалаи ҳамун шавҳартон навистед ку депортатсия. ман дар бораи шумо гуфтам агар мабоду набароен дар сайт, ман ҳатман ба шумо равон мекунам. аммо савол нависен, саволотро конкрет нависен, ман ба шумо ҷавоб додан гирам. казантеҷи оиди депортатсияи шавҳартон ин кай буд, кадом моҳ буд, чӣ хел сурат гирифт, дар асоси чӣ ҷарима шуд, бо кадом сабаб? барои ҳамин сабабҳо дорад. аммо то 15 сентябр ягон касро аз Русия пеш намекунанд. агар бо амнистия шавад, казантеҷи амнистия шавад, ман гуфтам пешниҳод шуд, чанд бор дар баромадҳом гуфтам ки пешниҳод шудаги госдумада депутату ки бисёр иностранный граждан дар Русия, яъне шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия бе документанд, муҳлати документошон гузаштааст, бисёраш хориҷай депортатсияй кӯшиш кардан дар кор, амнистия яъне аф шаванд, бахшидан дар кор. агар ин амнистия шавад, бениҳоят хуб мешавад. ҳама чӣ хориҷи шудагиҳо, депортатсия шудагиҳо ҳамаш бекор мешаванд. метавонад инсон аз сари нав ҳуҷҷат кунад. мана бо қонуне ки нав законопроект дар госдума пешниҳод шуд, ман ҳамин видеои мана дидед надидед, мана навистам муҳоҷирон бехабар намонед. дар инам баромад карданд депутатҳо, пешниҳод карданд лоиҳара законопроекта қабул карданд депутатҳо аллакай ки коре кардан дар кор ҳамин муҳоҷирои меҳнатиро дастарини времени додан дар кор. анаира пешниҳод кардам, дастарини времени додан дар кор, яъне бисёраш ҳуҷҷат надорад, бисёраш беҳуҷҷат аст. ва агар ин лоиҳаро тезтар ба имзо расанд, қонунӣ шавад, бо инам ба фоидаи муҳоҷиро мешавад. хай зиёд ҳозир беҳуҷҷатанд, зиёд муҳлати ҳуҷҷатҳо гузаштааи 2 сол, 3 сол, 4 сол. амнистия шавад, бо хубтар. ҳамин ҷинояти вазнин набошад, бо хубтар. як хоҳар манда савол дод ки шавҳараш бо маводи мухаддир дастгир шуда дар Россия 10 сол суд шуд ва адои ҷазо кард, буромад Тоҷикистон рафт, вайро як умра вай карданд, депортатсия карданд бе срок, бе муҳлат. вай ҷинояти вазнинтарин ҳисоб мехӯрад. ҳамин бо маводи мухаддир, яъне наркотикати сарукор доштан, ин ҷазои сахттарин аст дар Русия. ҳатто грамми кам қатъи солҳои зиёд дар маҳбас мешинанд. вай 10 сол шиш рафт, бе муҳлат депортатсия карданд. занаш дар Русия аст, соҳиби фарзанд аст, фарзандош инҷа мехонанд. ва ман ба занаш гуфтам ки ба хотири фарзандо ва шумо мумкин ки депортатсияи вай кушода шавад фақат ба воситаи суд. инам пад вопрос, яъне суд да муроҷиат кардан дар кор, исбот далел пешниҳод кардан дар кор ки зану фарзанд дар Русия ҳастанд, зиндагонӣ доранд, онҳо бе падар азоб мекашанд. мақсад падарай бия кор кунад, зиндагиша пеш бара, фарзандоша таъмин кунад. фақат асос ҳамин фарзандо ё зан агар ба навбат гира суд, депортатсия як умраи ҳамон ҳамшаҳр ки дар Тоҷикистон айни ҳол метавонад ки суд ба назар гира, қарор бирорад, мумкин ки бекор шавад, депортатсия шавад, назди зану фарзандош биёд. боз амина ёдовар мекунам ки ҷиноятҳое ки вазнин, ниҳоят вазнин дар Русия, ин шумо фаҳмед ки бисёр мушкилиҳо ба пеш меорад. Хайём Арипов, ассалому алайкум. Салом Хайём Арипов, хуш омадед бародар. саволе дошта бошед, марҳамат. барои ҳамин ҷинояти вазнин, ниҳоят вазнин содир кардан лозим нест. ҳамватанони азиз, каме фикр кунед, бо ҳар инсонҳо сарукор нагиред, шиносоӣ накунед, дар бало худро намонед.
казантеҷе апаҷон ман барои патент кардан ҳуҷҷат супоридам отказ баромад барои 2 ҷарима дар давоми 2 сол доштам ҷаримаи сеюм кардам бе ягон далел шумо казантеҷӣ 2 ҷарима доштед протокол буд ҳамин хел не ҷаримаҳоро супорида будед ва ин 2 сол доштам ҷаримаи сеюм кардан бе ягон далел ҳамин ҷаримаи сеюма ки бе ягон далел кардан шумо айни ҳол агар ҳамун вақт нагузашта бошад дар ҳамун ҷои зист ягон адвокат юрист муроҷиат кунед я бинан ҳамун ҷарима кадом вақти протокол мекунанд ҳатман як нусха талаб кунед агар нусхаи протокола надошта бошед шумо исбот карда наметавонед дар ягон юрист ягон гап гуфта наметавонед чунки юрист гапи клиентро гӯш намекунад фақат ҳамун ҳуҷҷат хати кор мебарад яъне ҳамун ҳуҷҷата мебинад ки дар кадом асос шумо бисёр клиентҳо юрист нестанд мисол якҷо медонанд гуфта наметавонанд ку барои чӣ ҷарима шудан мувофиқи кадом моддаи ҳамун административни кодекс кадом моддааш хати ва ё мисол вай шидан ба ҷавобгарӣ кашида шидан ҳама юрист нестанд ина намедонанд ана ки вай қарор дар дастон бошад ё нусхаи протокол ки бошад юрист дарав мефаҳмад ва аз пай кор мешавад барои ҳамин кадом вақт дастгир шавед ё ки ягон протокол кардан ҳатман талаб кунед копияи протоколро нусхаи протоколро ҳатман талаб кунед чунки вай лозим аст дар ҳама ҷо бо ҳавай кор мебаранд ва шумо метавонед ки дар ҳамин ҷои зист ягон адвокат юрист муроҷиат кунед нишон диҳед не ки агар худованд дар бахтон бошад ҳамин амнистия агар теста имзо шавад ҷинояте агар ягон ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ яъне сабуктар бошад агар дар амнистия меғалтед ба ҳар ҳол бо ба ягон юрист адвокат ҳамун қарор ё протоколе ки дар даст доред муроҷиат кунед ва ё бо пункташ бо моддааш нигоҳ карда ба шумо мисол мефаҳмонанд ҷарима барои ҷои зист не ино хато шумо дар дигар област буден дар дигар област яъне ки патент кардастин ҳамин хел ва ё чӣ хел мисол шумо дар дигар ҷое ки патент мекунед бояд ҳамунҷа регистратсия дошта бошед ҳамунҷа патент кунед перерегистратсия кардан дар кор ку вақте ки мисол шумо дар як шаҳре ба дигар шаҳр мере кор меёвену патент мекунед ҳамун шаҳре мере ҳамунҷа бояд перерегистратсия кунед фемезда яъне ки ҷои зист иваз мешавад ку ҳатман ҳамин хел кардан дар кор агар шумо регистратсия дигар ҷо супориде дигар ҷо ҳатман ҷарима мекунанд ин мумкин нестай хаём арипов ман патент дорам чекоша насупоридагиай ҳозир метонам равам патент супорам як бор супоридагиам тамом чекоша насупоридагиам яъне ки агар патенте вақте ки пеш аз пандемия доштеду бе сабаби узурнок без уважительни причина як моҳ агар насупоридед вай патент бекор мешавад бародар фаҳмидед барои ҳамин бекор шуда бошад асари нав бояд кӯшиш кунед гиред то 15 сентябра хай мана муҳлат додагиам ба мардум кӯшиш кунед бисёриҳо чунин хатогиҳо доштанд аммо бо асар патент карданд вақте ки пеш аз пандемия пеш аз ҳамин карантино агар як моҳ пули патент насупорӣ вай бекор мешавад автоматически бекор мешавад казантеҷе не апа дар ҳамин шаҳр будам агар дар ҳамун шаҳре ки буден регистратсия доштаен дар ҳамун ҷо патент супоридед чаро ҷои зиста ва ё ҷарима мекунанд ва ё хато кардагиан набошад нисбати хатошо нависед тонед агар бесуд пеши начальство дроен агар московский област бошад красногорск бошад дроен ҳатман пеши ҳамун начальство калон ариза нависед дроен фаъолият ҳамун кора фаҳмони ҳамаша суд норафта человек салом апа магар рвп барҳам нахӯрдааст шунида будем ки сразу бидуни рвп внж дода мешавад салом алейкум ман ҳаминро ба шумо мегӯям человек рвп як вақто эълон кардан барҳам хӯрд ана бо эълон кардан ки дар сахрва числои 3, 6, 7, 8 июл ариза қабул мекунам барои квота ва дар асосе ки ҳамун квота мегиранд рвп бинед ки ҳар рӯз як қонуну як тағйироти як илова мешавад барои ҳамин ман ба шумо гуфтаниам ки
زیاد نفرانی که اگر پاتن دارن در اساس پاتن کار و فعالیت دارن اونها میتوانن کوتا گیرن همون جای زیست همون فمیس و РВП سپورن اونها نمیشه در وید نجاتیلство گیرن چونکه بینید که حاضر بسیار با اعلام کرده استودن که در بسیار област‌ها شهرها کوتا داده استودن عریضه می نویسن کوتا میگیرن ما یک ویدیو رولی کردگیم در باره کوتا و هم بسیاری ها و رولی که من گوش کردم در باره کوتا من بینید ده برادر چلاویک من همین حاضی من در کانالم من شما بینید که من نویگاری با همین عریضه РВП شد دیدید انا همین نویگاری بینید 8 ایول من پرتفتم همین ویدیو را تماشا کنید اگر РВП برهم میخور همین خیلی نویگاری نمیشد РВП که هست من همین عریضه بلانکا РВП نو شد اول 21 پونکت بود حاضر 13 پونکت شده نو شده برای هوای من همین ویدیو را من کردم که زیاد آدم ها بخونن اگر که همین РВП را نصف میکردن از بین میبرداشتن هم خیلی بلانکای نو نمیکردن دیگه برای مردم خیام عریپов اپا در کجا رجیستراسیا کنیم در کجایی که زندگانی میکنید کار و فعالیت میکنید همونجا رجیستراسیا کنید شما میتونید که عینی حال МФЦ مراجعت کنید МФЦ در همون شهر شما ولایت شما МФЦ باشد МФЦ مراجعت کنید البته زنگ زنید نوبت گیرید و روید با پاسپورت خود تونید перевод پاسپورت گیرید بسیارش перевод میپرسد через نотариус حجتای خودتون نگیرین روین برای رجیستراسیا هم МФЦ مراجعت کنین چونکه زیاد انسان ها حاضر من با قانون برآمد یا فراموش نسازید قانون برآمد امضا شد از 8 ایون قانون تحت رقم 182 این بسیار سبکی آورد یا دونید برای چی من ویدیو کده برآمد میکنم برای انامی رجیستراسیا کردن مثلا شما شهروندی روسیه نیستید شهروند تاجیکستان در اینجا خونه میخرید در روسیه شما حقوق دارید که هم خش و تبرتون هم حد همسایه و شناساتون رجیستراسیا کنید انامی قانون برآورده شد تحت امضا بررسی شد برای هوا فراموش نسازید از این قانون میتونن نفرانی که خونه دارن اول میترسیدن رجیستراسیا نمیکردن غیر آدمای نزدیکشون حاضر یکون در این قانون اجازه داده شده و همسایه و خش تبر مرحمت رجیستراسیا کردن میگیرید پرسید یگان نفرایی که رجیستراسیا کنن با هوای میره МФЦ حجتاتون هم میسپوره رجیستراسیا میکنید казан теҷа апаҷон метонам баъди эфир қатитон ҳамсӯҳбат шаванд ман оилашон бале шумо телефонҳои ман агар доне галасавои роҳӣ кунед ё сообщение нависе ман ба ҳар як ҳамон гапи шумо баъд ба саволтон кӯтоҳакак дамун ҷавоб галасавои равон мекунам чунки бисёр одамҳо занг мезананд ман ҳар як занги онҳоро ҷавоб дода наметонам телефона банд карда наметонам برای چی سبب برای که بسیاری‌ها کاری ضرور دارن بسیاری‌ها میشن در وقت کاری ضروریشون زنگ میزنن من با اونها گفتگو میکنم خیلی ضرور چی میشود بعضیش مثال خش تورش وفات میکند بسیارش نمیفهمد کجا رو و چیکار کنه سوال میتین بعضیش فرزنگو میکند بعضیش در راه مثال کارمندای همون میلیسیا پلیسیا بازداشت کردن عذاب داده استن زنگ میزنن من حتی با هوای و با واسطه تلفن گپ میزنم میفهمونم که خیلی نکنید گفته مقصد قانون است تا 15 سپتامبر حقوق ندارید دستگیر کنید چلاویک اگر شوهر گراجدانی روسیه باشد زن و فرزندانش هم РВП باید گیرند یا ونژه اگر شوهر گراجدانی روسیه باشد چلاویک من شما فهمید که نفرانی که اگر زناشون РВП حاضر داشته باشند РВП داشته باشند از 24 ایول ونژه نسپرده در گراجدانство میسپرند اگر совместный فرزند داشته باشند بسیار سبکی آورد این قانون من 24 ایول به قوه قانونی میدراید اگر که و یا همین خیلی یکم بار بیاین همین روسیه اول РВП میگیرن فرزند داشته باشند بعد РВП сразу میسپرن گراجدانство да мисол برای که زندگی سالهای زیاد داشته باشن فرزند داشته باشن در اساس یعنی حجت فرزنده و زکسی که چند ساله زندگانی دارن از РВП сразу گراجدانство میسپرن вид на жительство نمیسپرن Борисов یا خاله در سوال من جواب ده بله Борисов شما سوال داده که вид на жительство دارید و شما میخواهید که خدمت حربی کنید همین خیلی برادر عزیز شما فراموش نسازید که قانون همین 2019 تحت امضا بررسی قرار دادن
барои шаҳрвандони хориҷӣ бигзор РВП ҳам надошта бошад, вид на жительство ҳам надошта бошад, як маротиба ба тариқи контракт ба хизмати ҳарбӣ мегиранд. ҳамин хел ранги шаҳрвандои Русия не ки ҳамин хел қабул кунанд, даъватнома тиян қабул кунанд, не. Фақат як маротиба дар ин қонуни нав як маротиба аввал буд ки як бор контракт мебастанд ва бо давом додан мегирифтанд. бисёр шаҳрвандоне буданд дар асоси контракт бисёр хизмат карданд, солҳо хизмат карданд. аммо ин қонуни нав ҳозир иҷозат дод, порсола қонун ки як бор контракт баста хизмат мекунанд. хизмати асосиро фақат шаҳрванди Русия мекунад. шаҳрванде ки гражданин аст, вай мисол хизмат мекунад ва тамоман вай савган ёд мекунад, присяга қабул мекунад. шаҳрванди хориҷӣ ки дар асоси контракт хизмат мекунад, албатта хизмат мегиранд, аммо ӯ савган аз ёд намекунад. ҳуқуқе ки шаҳрванди Русия дорад дар хизмат, шаҳрванди хориҷӣ надорад. анами фарқи байни ҳамино ҳамин аст. шумо виднажительство доред, метавонед муроҷиат кунед, комиссарияти ҷои зист ариза пешниҳод мекунед, онҳо шуморо қабул мекунанд, контракт мебандед, хизмат мекунед. военный билет метиҳанд, военный билет ҳатман метиҳанд. человек касе ки шаҳрванди Русияро гирад, военный билети Русия гирад, дар Тоҷикистон ба хизмат мегиранд ӯро. масалан нафароне ки шаҳрванди Тоҷикистон буданд, хизмат дар Тоҷикистон карданд, Русия омадан шаҳрванди Русия шуданд, онҳоро военный билет доданд, военный билети Русия доданд. онҳо хизмат намекунанд. агар дар як давлат хизмат карда бошӣ, хизмат намекунӣ, военный билет дошта бошӣ. агар дар Тоҷикистон хизмат накарданд, омадан шаҳрванди Русия шуданд, ҳатман онҳо дар учёт мемонанд, дар военный комиссарияти ҳамон Русия ҳатман хизмат мекунанд. вақте ки паспорти Россияро гирифтанд, шаҳрванди Русия шуданд, ҳатман онҳо хизмат мекунанд, дар ҳамон по место жительства комиссарията муроҷиат мекунанд. чунки инҷа ҳозир ҳамин шаҳрванд шудӣ, бояд дар қайд монӣ, ҳатман талабот аст ки дар қайд мемонӣ, дар қайди комиссарият, военный комитет мемонӣ. хизмат карда бошад дар Тоҷикистон, не хизмат намекунад, фақат военный билет метиҳанд, ҳамон хизмат намекунад, не ки военный билети Россияро мегирад. хизмат накардагиш ҳатман хизмат мекунад. дар Русия хизмати ҳарбӣ осонтара, сабуктара, як солай. ба ҳар ҳол мана бинед, дар тамоми видео мебинем, дар тамоми ҳамин интернет баромад мекунанд нафароне ки дар Тоҷикистон хизмат карданд. чӣ хел аст дар Русия? чунин нест. дар Русия ба ҳар ҳол қонун сахттар аст ва масалан гирем хизмат ҳама тарафа, дар хизмат ба онҳо дарс нишон метиҳам. ман як видеоролик дорам дар ҳамин Русия дар бораи хизмат кардан. ҳамин видеоролики ман ҳамин каналам ёве, ҳамонам ба саволҳои одамо ман ҳамун видеоролика кардагиам. ҳамун канал, дар канали ман ҳамун видеоро ёве, тамошо куне, пурра гуфтагиай. хизмат ҳатман мекунам, барое ки хизмат вақте шаҳрванди Русия бошад, хизмат накунад, вай дар Русия наметавонад ки ба корҳои хуб мисол ба кор равад. куҷое ки ба кори хубтар равад, аз он кас ҳатман мепурсанд, военный билет мепурсанд. дар бисёр идораҳо военный билет мепурсанд аз шаҳрванди худи Россия. барои ҳавай агар ки шаҳрванди Тоҷикистон омад, шаҳрванди Русия шуд, ҳатман бояд ки муроҷиат кунад. як сол аз хизмат он қадар қинам нест, мегузарад, меравад. дар человек савол доде, дар Тоҷикистон хизмат накардагӣ бошад, ба хизмат мегиранд ӯро, агар военный билети русӣ дошта бошад. агар военный билети русӣ дошта бошад, дар Тоҷикистон ҳуқуқ надоранд вайро ба хизмат гиранд, чунки вай як бор хизмат кардагӣ. байни давлатҳо шартномаанд, як бор хизмат мешавад. як одамро 2-3 маротиба давлат ба давлат ба хизмат қабул намекунанд. вақте вай дар Русия хизмат кард, военный билет гирифт, вай рафт дар Тоҷикистон зиндагонӣ кард, фақат амон агар муваққатан зиндагонӣ кард, дар қайд намемонад. агар вай солҳо дар Тоҷикистон зиндагонӣ кунад, дар қайди ҳамон военный комиссарияти Тоҷикистон мемонад, аммо ӯро ба хизмат ҷалб намекунад, чунки вай военный билет дорад, вай хизмат кардааст. барис шумо савол додед оиди ҳамон хизмат, шумо муроҷиат кунед, бо ариза ба комиссарияти ҳамон ҷои зист муроҷиат кунед. дар асоси контракт шуморо ба хизмат мегиранд, шумо хизмат мекунед. аммо агар ки кӯшиш кунед шаҳрванд шавед, баъди шаҳрванд шудантон хизмат муроҷиат кунед, бо хубтар аст.
чунки барои шаҳрвандони Русия бо бисёр имтиёзҳо ҳаст. барои ҳавай Борис, аввал шумо шаҳрванди Русия шавед, баъд муроҷиат кунед барои хизмат. 1 сол хизмат мекунед ва ин билет мегиред. марҳамат саволҳо бошад чӣ гап не. Борис Борисов, чӣ хел контракт? Борис Борисов, яъне шумо шаҳрванди Русия нестед, паспорти Русия надоред, шумо ҳоло вид на жительство доред, ҳамчун шаҳрванди хориҷӣ ҳисоб мехӯред. вақте ки шумо паспорти сурх Россияра гиред, шумо шаҳрванд ки ҳисоб хӯред, ана баъд шумо мере ариза месупоред ҳамчун шаҳрванди Русия барои хизмат кардан дар Русия. айни ҳол ки шумо ки вид на жительство доред, шумо шаҳрванди хориҷӣ ҳисоб мехӯред, чунки шаҳрванди Россия нестед ку. шаҳрванди Русия дигар хел ба хизмат ҷалб карда мешавад ба тариқи алтернативӣ. вай мисол бо дигар уҳдадориҳо дорад. шаҳрванди хориҷӣ дигар хел уҳдадорӣ дорад. контракт чӣ хел фаҳмидӣ? Борис савол додӣ. контракт ҳамин аст ки масалан ба тоҷикӣ гӯем ки яъне созиш байни шумо ҳамун часпқатӣ. шумо меред ҷои зист, вид на жительство доред, ариза месупоред ки ман мехоҳам ки хизмат кунам. онҳо ба шумо иҷозат метиҳанд дар асоси контракт хизмат мекунед. не ки шумо присяга қабул намекунед ранги шаҳрвандои Русия. присяга қабул намекунед, савган ёд намекунед. чӣ хел шаҳрвандои Россия вай мекунанд ку савган ёд мекунанд, мо шаҳрванди Русия уҳда дорем, ҳамин хел кунем гуфта. ҳамун присягара шаҳрванди хориҷӣ қабул намекунанд. Борис Борисов навиште, ҳози ман 20 сола шидам, мегум брам тез хизмат нав получат кардам. Не, Борис Борисов, вид на жительство гирифтед, хуб кардед, гражданство според гражданство, шаҳрванд шавед, паспорти сурха гиред, шумо меге 20 солае. ман ҳатто писари ман ҳамин хел 19 сола буд, худаш ариза дод дар ҷои зист дар ҳамин Россия, шаҳрванди Русия барои хизмат кардан. ва я барои хизмат қабул кардам. вақте ки ман гоҳ-гоҳ хабаргирӣ мерафтам, писарам дар ҳамин шаҳри Москав буд, мерафтам хабаргирӣ, баъзе ҳамунҷа шаҳрвандои Русияро медидам 25 сола, 26 сола хизмат карда истодаанд. яъне баъзеаш чӣ хел аст, хизмат намекунанд, бепарво мегарданд, ҳатто зану фарзандошон хабаргиришон меомаданд. ман инҳоро ба чашмон медидам. ба ман савол медодам ки чо ба ин синни сол шумо хизмат карда истед? мега дар вақти ёшим накардам хизмат, пушаймон шидам. ҳозир мега зану фарзандон хонада ман инҷа хизмат карда истодам, барое ки бисёр ҷо кор мерам, қабул намекунанд. мумкин корҳое ки ба вай маъқуланд меравам, аз вай вайни билет талаб мекунанд. зиёд ҳамин хел дидам ҷавоное ки 25-26 сола, 27 сола, яъне ки худшон мехоҳанд аку хизмат кунанд ва яъне билет гиранда. барои ҳамин 20 сола ҳам бошед, қадар оли вай нестед, ҷавон ҳастед, кӯшиш кунед гиред ҳамин вая шаҳрванди Русияра гиред, баъд муроҷиат кунед барои хизмат кардан. бо хубтар мешавад. он вақт шумо ва яъне присяга қабул мекунед ва ҳатто аймон хизмат метавонанд ки бо шуморо дар кор гиранд. агар хизмати хуб кунед, метавонанд шуморо дар кор гиранд. фарзанди ман дар шаҳри Москав хизмат кард, ҳатто вая пешниҳод кардам ба ҷои хуб ки масалан дар мақомотои ҳифзи ҳуқуқ баъди хизмат биёед кор кунед. аммо фарзанди ман нахост, дар мақомотои ҳифзи ҳуқуқ кор кардан нахост. барои ҳавай маҷбур намекунанд, ихтиёрия мепурсанд. агар ки шумо шаҳрванди Русия шавед, ягон части хуб дар хизмат кунед, бо аз шумо мепурсанд. Борис Борисов мепурсанд, мақсад ки ягон масалан ҳамин хел ҷоҳо кор кардан хоҳиш дошта бошӣ, марҳамат равон кунем. худи ҳамун час ҳатто равон мекунад, чунки мепурсанда, ҳамон кормандои час мепурсанд ки шаҳрвандои Русия ки чӣ хел хизмат дорад. мисол дар ҷои хубе ки хизмат мекунанд, он ҳамин хел кадрҳоро бо лаёқата баръакс талаб мекунанд, ба кор мегиранд. инҷа намедаванд дар ба дар идораҳо кор ёбанд. ҳамин одами нағз хизмат кунад, баръакс вая тезтар ҷои кор меёбанд метиҳанд. барои ҳамин хуб мешавад шаҳрванди Русия шавед. он қадар вақти дигар намонда, вид на жительство гирифтӣ, супорин. Борис Борисов, бачаи шумо чӣ дошт? РВП дошт ки рафт? Не, бачаи ман гражданини Русия, шаҳрванди Русия, паспорти сурх дорад.
19 сола буд муроҷиат кард, ҳатто студент буд, рафт ариза дод, дар ҳамон мактаби олӣ ариза дод ки бинобар сабабе ки ман хизмати ҳарбӣ мерам, муваққатан мана мақсад хориҷ кунед, иҷозат диҳед. аз мактаби олӣ вай кард, муваққатан 1 сола даст кашид, рафт хизмат кард ва эни билетша гирифт, бо таҳсилша давом дод дар мактаб дар Москва. хон тамом кард, баъд дипломша гирифт. Гуфт хизмат заруртара, ман хизмат мекунам, айни ҳол ҷавонам, мақсад оиладор нестам, хизмат мекунам. барои ҳамин паспорти Россияра гиред, баъд муроҷиат кунед, хубтар мешавад барои шумо. Борис Борисов. ҳар рӯз як қонун мебарояд, ҳар рӯз як тағйирот иловаҳо мебарояд. мумкин бо ба наздики ҳамин хел гап аст, ҳамин моҳи июл дополнение измененид барои ҳамин хизмати ҳарбӣ мебарояд. ҳамина мо ҳам интизорим кай мебарояд, мо бинем ва дастрас кунем ва ба мардум расонем. бачаи ман вақте ки муроҷиат кард ҳамон военкомати ҳамон ҷои зистмон дар ҳамин Россия, қариб 25 та анализ супорид. ин мехост ки ВДВ равад. мо аҳли оила зид будем, нахостем. ин мехост ВДВ равад ва мо ки зид шудем, баъд дигар баъд ихтиёрӣ рафт ба хизмат. аку бародар, ман ҳамин эфира мекунам, мардума пешакӣ хабар намекунам. агар пешакӣ як рӯз пеш, ним рӯз пеш хабар кунам, албатта меоям. аммо ман ҳеҷ каса хабар намекунам. якбора ҳам хеле яке медром. Борис Борисов. кадомеш ки яке бина ки ман эфир гиронай, савол додан мегирад, ҷавобша мегирад. агар ман пешакӣ хабар кунам, миллион одам мешава. барои чӣ хабар намекунам? ман хел нафаре ҳастам ки серкорам. дар ҳамин прямои эфир вақте гап мезанам, як срочный кор меғалта, ман маҷбурам прямои эфира кушта пай кор шавам. баъд мардум ай ман хафа мешаванд. намехоҳам касеро хафа кардан. зангҳои телефонӣ зиёд мешавад, дар видео комментария бисёр менависанд. ман ҳар як тавая ҷавоб додан вақт надорам. барои ҳавай каме вақти он даро прямои эфир медаром. ҳамун нафаре агар хоҳад интересоваться кунад, мебинад ҳамҷа гирон накунад, истаги ҳамин одам прямои эфир дорад. саволша метиҳад, ҷавобша мегирад. чихел ҳози чанд нафар дуромадан савол додан, ҷавобошо нагирифтан, биромадан. барои ҳавай ман хабар намекунам ҳеҷ вақт, чунки ба умед кардан лозим нест. ҳамин прямои эфир дуромадам, кадимеш савол дод, ҷавоб медиҳам, кадимеш савол надод, гӯш кардам. бисёраш гӯш мекунад, савол наменависад, гӯш мекунад. медонам да зиёд ба манам меган ки мо вақт надорем, дар вақти корӣ бошем ё дар вақти ягон зарур бошем, телефона мемонем, овози шуморо гӯш кардан мегирему, кормона кардан мегирем. зиёдаш ҳамин хелай. манам ҳамин рӯз каме вақт шуд, гуфтам як ним соата, 1 соата барои нафарое ки мисол савол додан, саволошонда ҷавоб гирифтан ҳамон нафаро. бисёраш бо биромада эфир. барои ҳамин каме вақт шуду да эфир дар омадем. ман ози эфири манам ай ним соат зиёд шуд ки ман да эфирам. баъзеҳо савол метиҳанд, оиди ҳамин удостоверение времени гирифтам, бо такрор мекунам ки ҳамин удостоверение интизор шавед, эълон мекунанд. Борис Борисов навишед, агар ман ба ВНЖ бурам хизмат, баъд тамом шава хизмат, баъд 1 сола баъди хизмат. дар Русия хизмат 1 сола ҳай, 1 сола. шумо меред, шуморо как гражданини хориҷӣ қабул мекунанд, контракт мебанданд. дар он контракти шумо чанд қа муҳлат нависанд, вобаста аз ҳамон военни част ҳай. шумо киҷо меред, кадом военни част меред, чиро вибр менед. масалан ҳаст ки одамое ҳаст ки ВДВ мехоҳанд, одамое ҳаст ки мисол воздушни войска мехоҳанд, одамое ҳаст ки масалан гирем войско ҳар хел аст ку кадомаша одам қабул кунад,
ҳар ҷо равон мекунанд. қабул мекунанд яке ҳар ҷо равон мекунанд. ҳар област, ҳар шаҳри ҳамин Русия равон мекунанд. вобаста аз ҳамун вайни ҳамун комитете ки муроҷиат мекунен барои хизмат кардан. хай чӣ саросимаем 20 сола буда бигирен ябора гражданствора паспортона гиреб баъд муроҷиат кунӣ. охе ба монанди шаҳрвандои Русия муроҷиат кунӣ, қабултон кунанд, бо мумкин ягон части хуб меғалте. шумо бари савол доде сум метан ҳар моҳ да хизмат. дар Русия сум метиҳанд, ман намедонам чанд пул метиҳанд ҳар моҳ барои ҳамун солдато сум метиҳанд, ҳар моҳ мегиранд. солдате карта дорад, дар карташ мегзаронанд, барое ки зиёд солдато иҷа карта доранд. иҷа ҳамун ҳама шаҳрвандаш карта қатӣ мегарда, медонӣ. бисёраш карта дора, ҳамун реквизити банка метиҳад ҳамун вайни час, ҳамун ай тарафи давлат ҳамун карташ пул гузаштан мегира. пулш чанд қадарай, ман ҳозираш да аниқ намедонам чанд қадарай. ҳар вилоят, ҳар шаҳр вобаста ба худаш бюҷет дора, вобаста ба кори худаш барои таъмини марз будам солдато. албатта сум метиҳанд ҳар моҳ дар картаи шаҳрвандо сум мегзаронанд. хай ба ҳар ҳол дар кор мешавад барои нафарои хизмат мекунанд, дар раҳи дуранд, падар модаро наметавонанд вайро дида, ё ки падар модаро ба ҳамун карта сум равон мекунанд, ҳамун бачаш худаш ҳамун карташа истифода мебарад. дар куҷое хизмат кунад, магазинай, бозорай, мақсад метавона ки иҷозат пурса рава ягон чизи дар кориша мехара. ҳамин хел қоида ҳаст. карта доранд, ҳамаи солдатои Россия карта доранд. ҳам аз давлат пул мегзаронандшон, ҳам ягон кас агар пулшон гузаронад ҳамун карташон мегзаронанд, картаи Сбербанк. барис мо дар Смоленск дар Смоленски област зиндагӣ мекунем. ҷои мо пограничный ҷой надора. Пограничный яъне пограничный войска мехоҳем. шумо ҳозир переселени дамон вай истодаген да Смоленск. переселенцо РВП мегиранд, баъд РВП гражданство мегиранд, вид на жительство намегиранд ку. шумо чӣ хел переселенц вид на жительство гирифтед? агар переселенц боше, хато накунам, агар переселенц да Смоленск боше, РВП дошта бошен, баъд РВП вид на жительство меспоранд ку, гражданство меспоранд ку, вид на жительство намеспоранд. касе переселенц боша, РВП гирифта боша, фақат гражданство меспора, вид на жительство намеспора. пограничный войска яъне агар шумо гражданини ҳамуҷа шавед, шумо наисед не хола ҷои мо надора, ҷои шумо пограничный войска надора. шумо вақте гражданин мешавед ку, гражданини Россия, мисол ариза метиҳед, ҳамҷа хоҳиш мекунед ки ман мехоҳам погранвойсда хизмат кунам. погранвойс хоҳиш мекунем, ҷа дар анкета пур мекунеда, ҳамҷа хоҳиш мекунед ки погранвойс, баъд ваё метавонанд Смоленск дига областро равонат кунанд, дига вилоятҳои дуре ки погранвойс дора, ҳамҷа равонат мекунанд. аз шумо наистед ки барис переселени надора. не ки дар ҳамун Смоленск 2 сол пеш, 1.5 сол пеш бисёр ҳамватанои мо как переселенц гражданство гирифтанд. ман намедонам ҳозир барои чӣ надора. гражданство гирифтанд. айни ҳол акун ягон тағйирот шуда, як қонунода ягон илова шуда, инша ман намедонам дар Смоленск. амиқа медонам ки 1.5-2 сол пеш зиёд ами ҳамватанои мо переселенц ҳамҷа вай кардан, гирифтан, гражданство шидан. мумкин атминит карда бошанд. айни ҳол ҳар област ҳар хелай. ҷое ҳаст ки атминит намешавад, ҷое ҳаст ки атминит мекунанд. мисол переселенц мегиранд 1000 касай, 500 касай, ба атминит мекунанд, бо солҳо переселенц намегиранд. вай нуждаиши областо, шаҳрҳо мегиранда переселенц.
масалан бине Москва, Московская область переселен нест, намегиранд. Мисол Калужская область, Астрахан, Хабаровск, Новосибирск, Красноярск, инҷо мумкин ки переселенс боша. айни ҳол ҳар як инсоне ки агар вид на жительство дора, РВП дора, метона як област ба дигар област агар рава зиндагонӣ кардан ё ҳуҷҷат кардан дар ҳамун дигар област переоформил мекунад ҳуҷҷатоша, аммо вақташ зиёд мешава. Масалан гирем на шумо вид на жительство доред, мехоҳед ки ай дигар ҷо гражданство гиред, ҳамон вақте дигар ҷо мерен, ҳамунҷа ҳатман дар ҳуҷҷа мере регистратсия мекунӣ ай сари нав, баъд ҳуҷҷатҳои шуморо талаб мекунанд, ай фемия запрос қатӣ муддати 4-5 моҳ ба ҳуҷҷатҳои шумо ба ӯ дигар ҷора мераванд. Барис нависте ҳози дора переселен Смоленск, райони мо надора, қариби Беларусия як ҷои мо надора, тамом дигар ҷош дора. Хай дигар ҷош дошта боша, переоформит кине, перерегистратсия кине, ҳамун ҷое дора, ҳамунҷа равен. ҳамин ҷое дора, перерегистратсия кине, ҳамунҷа регистратсиятона ҳамунҷа кине, баъд ай ҳамунҷа мисол оформит кинен через ФМС мешава ку метона одамизод ки ая ҷо ба ая ҷо дигар. Шумо як областда бошен, райони шумо набоша ё ки ҷои шумо набоша, ӯ област калонай, дигар ҷои областда боша, мешава перерегистратсия када, переоформит када. Фақат аввал рави айму ФМС пурра пурсен. ҳар рӯз мегӯм ки як тағйирот, як иловаҳо дар қонунҳо мешава. имрӯз як қонун ай, пага як қонуни дигар ай. хай саломат бошед, бо ман вақт шава дар эфир медаром. барис нависте ки очаи ман кати дадам 11 усшана нависте 11 сол амиҷадан венеже доран. акози венеже бемуҳлат шуд, медоне барис венеже бемуҳлат шуд. ай моҳи ноябри 2019 касе венеже и тараф гира бемуҳлата без срокай. касе агар пеш ай 2019 ноябр гирифта боша, бояд ФМС рава ай сар бо оформит куна барои бессрочна венеже. нафарои гражданин хоҳанд месупоранд, супоранд, охи гражданин мешаванд. иққасол зиндагӣ карда бошанд, вид на жительство дошта бошанд, муроҷиат кунанд барои гражданин шудан. тезтар мешаванд гражданин. аввал 6-7 моҳ буд, ҳоҷи 3 моҳ 4 моҳ шидай гражданин шидан. ҳози осонтар шидай. бо хубтар, тезтар қабул мешаванд, тезтар гражданин мешаванд, муроҷиат кардан дар кор. ҳуҷҷатҳошон агиранд, супоранд барои гражданин шидан. ҳамин канали ман барис ҳамаи видеома агар бихонем бинем, бисёриш дар бораи венеже, дар бораи гражданство, дар бораи откази венеже, откази гражданство, дар бораи ҳуҷҷатҳо ҳамаш навистагиай. дар бораи хизмати ҳарбиам навистагиай, гуфтагиай видео дорам. барис нависте додарм РВП дошт, тамом шед, рафт вид гирифт. ана мо ҳамамон венеже дорем. хай бо хуб венеже доред, акун кӯшиш кунед супорен гражданствода. бо забони русия донен, бо масалан дар инҷа чанд солҳо зиндагӣ доре, бо ино ба назар гирифта мешаванд. баъзеҳо мактаби миёна хондан, мактаби олӣ хондан дар Русия, коллеҷ хондан, ҳамаё ба назар гирифта мешаванд. шумо бинед мана дар канали ман бинед навигарӣ ба РВП бланко дигар шидан. бо мана дар як видеом бинед ки 24 июл барои гражданин шудан қонун чӣ хел бо чиёро талаб мекунад. дар як видеои дигам ҳастай дар ҳамин каналом. оиди гражданство қонун биромад 24 апрел, анавай 24 июл ба қувваи қонунӣ медрояк.
барис марҳамат, савол бошад дар комментариҳо нависед. Ман ҳатман ҳам хеле яке вақт шуд медрум дар бораи ҳамин саволҳои мардум ҷавоб метиҳем. Барои мана саволи зиёд телефон катӣ карданд. Ман гуфтам бес як эфир кунам, ҳамн саволошона тез ҷавоб тиҳем. Хай ба ҳар ҳол бечора ака гӯш кунам бо хубтара, бо як сарфами зиндагишон меран, сарсону саргардон намешан ҳамватану. мисол манам дар хона ина нишастам имрӯз истироҳатиай, дар пешум компютер. Хай чи қини дора барои ман ним соат як соат ҳам мардума фаҳмондан? Ҳеҷ қини надора. Ба ҳар ҳол ҳамватаноя чиним чия фаҳманд. бо ҳамин видеои мана ҳамаша подробно гӯш кунанд. Бисёр чиза ман гуфтагиам, дар бораи бисёр ҳуҷҷатҳо гап задагиам, дар бораи бланкҳо, аризаҳо ҳамаш бисёр чӣ гуфтагиам, дар бораи муҳоҷиро. ҳамун ба дигаро ҳам фиристоне, барис ба дигаро ҳам падилится куне ки то ки ҳамагон ай ҳамин видеоҳо баҳра баранд, истифода баранд. Бечораҳо хай зиёдаш сарсон саргардонанд, ҳамаш саводи кофӣ надоранд. Ҳамватанои мо сатҳи маънавиёти ҳуқуқӣ надоранд, азоб мекашанд, як ҳуҷҷати одира намефаҳманд, як мисол қарори ҳамун оди фемеса хондаву перевод карда намефаҳманд ки нисбати вӯ чӣ қарор бировардиянд. бисёраш ба худо намефаҳмад. Барои аввай ман тоҷикӣ карда мисол сода мефаҳмонам ки ҳамватанон бифаҳманд, истифода баранд, мақсад саргардон нашаванда. Барои анамиқа хай дар амони худованд бошед, саломат бошед. Бо вақт шуд дар эфир медаром. падилитса кунед, дигаро фиристонед, нафарое ки ба шумо шиносанд фиристонед. мақсад ки ваёам бинанд, мақсад истифода баранд, бо хубтар аст. дар амони худованд бошед. Саломат.